ҷиҳати дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 32-мин солгарди иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи сеюми шаҳри Турсунзода як бинои истиқоматии баландошёна мавриди истифода қарор дода шуд. Бино 10 ошёна буда аз 56 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрадор иборат аст. дар саҳни он майдонча барои бозии кӯдакон ва истироҳату фароғати сокинон бунёд гардидааст. ҳамзамон дар маҳаллаи якуми шаҳр бинои маъмурии муассисаи манзилию коммуналии шаҳри Турсунзода бо фарогирии шароити замонавии кору фаъолият ифтитоҳ карда шуд. Сипас дар кохи дӯстӣ чорабинии тантанавӣ ба ифтихори ин ду санаи таърихӣ доир гардида дар рафти он баромадкунандагон изҳор доштанд ки дар таърихи навини Ҷумҳурии Тоҷикистон 16 ноябр ҳамчун рӯзи сарнавиштсоз сабт гардида фарогири рӯйдодҳои муҳими таърихии кишвар мебошад. дар оғози даврони соҳибистиқлолии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Тоҷикистон ки 16 ноябри соли 1992 баргузор шуд, барои пойдории сулҳу субот, мустаҳкам намудани пояҳои ҳуқуқӣ, сохти конститутсионии мамлакат нақши муҳим гузошта ба марҳилаи наву созандаи давлатдории тоҷикон заминаи боэътимод гузошт. муҳимтарин дастоварди иҷлосияи тақдирсоз он буд ки дар марҳалаи муҳими сиёсӣ шахсияти бузурги миллатро дар симои муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба арсаи роҳбарӣ ва давлатдорӣ оварда халқи Тоҷикистон дар атрофи роҳбари худ ҳамчун наҷотбахши давлат, ҳидоятгари миллат ва эҳёбахши фарҳангу суннатҳои миллӣ барои бунёди ояндаи дурахшони ватан ҳамдилу муттаҳид гардиданд. халқи тоҷик дар симои роҳбари худ шахсиятеро дарёфтанд ки ба ҳамагон сулҳу салоҳ, якпорчагии Тоҷикистон ва ободию осудагии мардуми азизро эҳдо намуд. маҳз чунин талошҳои ҳамешагӣ ва дурбинонаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боис гашт ки имрӯз таҷрибаи сулҳи тоҷиконро дар саросари олам меомӯзанд ва мавриди таҳқиқу баррасӣ қарор медиҳанд ки дар асоси тинҷиву оромӣ Тоҷикистон ба як кишвари ободу зебо ва узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ табдил ёфта дар ҳамаи самтҳо пешравиҳои куллӣ ба назар мерасанд. аз ин лиҳоз мардуми шарафманди тоҷик рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун ҷашни фархунда чун рамзи эътибору садоқат ба президент таҷлил менамоянд. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангии ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода манзури ҳозирин гардонида шуд.